дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. даъвати созмони милали муттаҳид аз тоҷикистон барои бозгардонии шаҳрвандон аз Сурия. Муродов ба модари серфарзанд дар Душанбе хонаи сеҳуҷрагӣ тақдим кард. Расулзода озими Москав шуд. Масъалаи парвозҳои мунтазам ҳал мешавад. Илҳом командир ба 9 соли зиндон маҳкум шуд. ҳамагирии мурхо ё қаллобӣ, чаро нархи тухм дар вилояти Суғд арзон намешавад? Шоҳиён гуфт, ҳукми кабирӣ содир шуд, вале махфӣ аст. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Атамуллоева. Салом. коршиносони созмони милали муттаҳид муроҷиатномаеро нашр карданд, ки дар он аз мақомоти кишварҳои гуногун даъват мекунанд то шаҳрвандонашонро аз Сурия баргардонанд. изҳороти ин созмон ба 57 кишвар аз ҷумла Тоҷикистон, Русия, Ӯзбекистон ва Қирғизистон фиристода шудааст. аз ҷумла коршиносон ба вазъ дар урдугоҳҳои Сурия, Элхол ва Рог ишора мекунанд, ки ҳоло дар он ҷо беш аз 64 000 гуреза ҷойгиранд. дар изҳорот қайд мешавад, ки вазъи шадиди Башардӯстон аз қабули чораҳои фаврӣ барои пешгирии зарари ҷуброннопазир ба шаҳрвандони хориҷӣ дар Сурия шаҳодат медиҳад. созмони милали муттаҳид қайд мекунад, ки одамон дар урдугоҳҳо мавриди зӯроварӣ ва шиканҷа қарор мегиранд. ин санадро 22 коршиноси созмони милали муттаҳид имзо карданд. дар байни онҳо Фионуала Ниаолайн, маърузачии вижа оид ба таблиғ ва ҳифзи ҳуқуқи инсон ҳангоми мубориза бо терроризм ва ҳамкасбони ӯ ҳастанд. ёдовар мешавем, ки солҳои охир Тоҷикистон 84 кӯдакро аз Ироқ ва Сурия баргардонд. онҳо ҳанӯз ба оилаҳои худ баргардонида нашудаанд. онҳо таҳти назорати мутахассисони вазорати маориф ва вазорати меҳнат қарор доранд. роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сарманзил, узви ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов як модари тоҷик Ситора Сафарова, ки соҳиби 5 фарзанд мебошад, дар шаҳри Душанбе соҳиби манзили истиқоматӣ гардонид. манзили истиқоматии Ситора Сафарова дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир буда аз 3 ҳуҷра 126 метри мураббаъ иборат аст. ин манзил аз ҷониби соҳибкор бо тамоми шароити замонавӣ аз ашёи рӯзгор, хониш, таҷҳизот ва маводи мавриди ниёзи аввал таъмин карда шудааст. хабар медиҳад Амид Ховар. зимни тақдими хона Муродов зикр намудааст, ки ҳамаи иқдомҳое, ки аз ҷониби шахсони саховатпеша гирифта мешаванд, дар бартави сиёсати роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат мегиранд. ёдовар мешавем, ки Маҳмудҷон Муродов қаблан ба 2 оилаи дорои имконияти маҳдуд дар кӯчаи Ҳусейнзода ва 3 нафар оилаҳои ятим ва дорои шахсони имкониятшон маҳдуд Рано Раҳимова, Фотима Убайдова ва Зебунисо Акрам дар кӯчаи айни шаҳри Душанбе хона тақдим карда буд. ӯ хонаи кӯдакони пойтахтро бо харҷи қариб 7 миллион сомонӣ таъмир намуда, инчунин таъмири биноҳои як кӯчаро ба ӯҳда гирифтааст. ҳамчунин ба 150 нафар ниёзмандон, маъюбон, беморон ва оилаҳои камбизоати маҳаллаи Камоли Хуҷандӣ ва Шоҳмансур якуми пойтахт маводи мавриди ниёзи аввал аз қабили орд, равған, шакар, биринҷ, макарон ва ғайра кӯмак расонидааст. Қоҳир Расулзода, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, дар раъси ҳайати сохторҳои иқтисодии ҳукумати ҷумҳурӣ озими пойтахти Русия шуд. Москав мизбони ҷалсаи 17-умин комиссияи байниҳукуматии ҳамкории иқтисодии Тоҷикистону Русия гардид. барои ҳузур пайдо кардан дар ин ҳамоиш, Қоҳир Расулзода ба сифати раҳбари ҳайати сохторҳои ҳукумати ҷумҳурӣ вориди Москав гардид. интизор меравад ҳамоиши мазкур давоми 2 рӯз аз 8 то 9 феврал идома ёбад. бино ба иттилои вазорати рушди иқтисодии Федератсияи Русия, ҳайати ин кишварро муовини сарвазир Алексей Аверчук ва ҷониби Тоҷикистонро сарвазир Қоҳир Расулзода роҳбарӣ мекунанд. тибқи маълумоти пешакӣ, масъалаи асосии рӯзнома ҳамкориҳои Русия ва Тоҷикистон дар соҳаи иқтисод хоҳад буд. илова бар ин, ҷонибҳо масъалаҳои чун барқарор шудани парвозҳои мунтазам, ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирати меҳнатӣ ва инчунин бозгашти донишҷӯёни тоҷикро ба донишгоҳҳои хориҷ баррасӣ мекунанд. Шермуҳаммади Шоҳиён, раиси додгоҳи олии Тоҷикистон хабар дод, ки Илҳом Ҳотамов, маъруф ба Илҳом командир, ба 9 соли зиндон маҳкум шуд. Шоҳиён зимни нишасти матбуотӣ гуфт, Илҳом Шарбатович, маъруф ба Илҳом командир ё Илҳоми Ботурободӣ ба 9 соли зиндон маҳкум гардид.
раиси додгоҳи олӣ дар посух ба суоли спутник тоҷикистон гуфт илҳом командир дар барнагардонидани қарз ба бонк гунаҳкор дониста шуд. ӯ таъкид намуд ки масъалаи ба ҷавобгарӣ кашидани ин афрод ва баргардонидани маблағ аз ҷониби онҳо таҳти назорати бевоситаи роҳбарияти додгоҳи олӣ қарор дорад. номи илҳом ҳотамов ки ба тиҷорати пахта машғул аст моҳи ноябри соли 2019 дар пайи як тирпаронӣ дар шаҳри леваканд расонаӣ шуда буд ки гӯё ин тирпаронӣ миёни одамони илҳом командир ва моликони бозори ҳоҷи шарифи шаҳри пухтар рух дода будааст. нархи тухми мурғ дар бозору фурӯшгоҳҳои вилояти суғд то 25% баланд шуда ба 1.3 сомонӣ дакка задааст. тамоюли болоравии нархи ин нав маводи ғизоӣ 3 моҳи пеш шурӯъ шуда ва ҳамчунин идома дорад. аксар фурӯшандаҳо дар бозор мегӯянд ҳаҷми истеҳсоли тухм дар фермаҳои мурғпарварии ҳудуди вилоят кам шудааст ва ба ҳамин далел тухм ба онҳо бо нархи нисбатан баланд дастрас карда мешавад. як фурӯшандаи бозори панҷшанбеи шаҳри хуҷанд иброз намуд ки баландшавии нарх ба сустшавии савдои онҳо бетаъсир намондааст. бо сабаби гароншавии савдо суст шудааст. пештар арзон буд, қариб ҳама тухм мехарид. соҳибони фермаҳо ҳар қутти яъне флейкаи тухмро бо нархи 35-36 сомонӣ дастрас мекунанд. мо аз 8 то 10 дирам ҳар як донаи он зам намуда мефурӯшем, гуфт фурӯшанда. ин ҳамсоҳбати спутник тоҷикистон сабаби гарон шудани қимати тухмро аз кам шудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот маънӣ дод кард, вале дақиқан нагуфт ки чӣ гуна истеҳсоли тухм поён рафтааст. инро худи соҳибкорони мурғпарвар шарҳ дода метавонанд, гуфт ӯ. музаффар, як соҳибкори мурғпарвар дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар суҳбат ба спутник тоҷикистон изҳор дошт ки охирҳои моҳи октябри соли гузашта паҳни як навбемории шуморе аз мурғҳоро аз пой daрафтонд. ин ҳамсуҳбати мо гуфт ӯ ҳам ҳудуди 15 000 мурғи тухмидиҳандаи то 10 моҳа парвариш мекард, аммо шуморе аз онҳо ба беморӣ тоб оварда натавониста кушта шуданд ва дар чунин ҳол ба мисли дигар соҳибкорони соҳа ӯ ҳам ба зарари молиявӣ дучор шуд. маъруф шарифиён, мудири шӯъбаи чорводории сарраёсати кишоварзии вилояти суғд дар суҳбат ба спутник тоҷикистон изҳор дошт ки сабаби аслии гарон шудани нархи тухм ба гарон шудани арзиши ғизои парранда рабт дорад. ин масъули идораи кишоварзии вилояти суғд таъкид кард ки қариб ҳама намуд хӯроки парранда аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад ва сар аз нимаҳои дуюми соли 2020 бо сабаби боло рафтани қурби асъори хориҷӣ нархи онҳо то 70-80% дар муқоиса ба солҳои қаблӣ гарон шуд. шермуҳаммади шоҳиён, раиси додгоҳи олии тоҷикистон хабар дод ки ҳукми роҳбари ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ аллакай содир шудааст. раиси додгоҳи олии тоҷикистон дар нишасти матбуотӣ гуфт ҳукми ғоибонаи Муҳиддин Кабирӣ роҳбари мухолифин эълон шудааст. шермуҳаммади шоҳиён дар посух ба суоли спутник тоҷикистон гуфт парвандаи Кабирӣ ки махфӣ буд ҳамаҷониба тафтиш шуд. ӯ гуфт ин парванда аз ҷониби суд мавриди тафтиш қарор гирифт ва аллакай нисбати парвандаи мазкур санади судӣ қабул гардидааст. Муҳиддин Кабирӣ бар асоси 16 моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон моҳи октябри соли 2019 аз сӯи додгоҳи олӣ дар ғайбаш маҳкум гардид. дар феҳристи моддаҳои кодекси ҷиноӣ ки Кабирӣ бар асоси он гунаҳкор дониста шудааст, моддаи 107 одамкушӣ дар ҳолати аз ҳадди мудофиаи зарурӣ баромадан, моддаи 189 барангехтани кинои адовати миллӣ, нашодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ, моддаи 199 тасарруфи силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, моддаҳои тарканда ва воситаҳои таркиш, моддаи 313 исёни мусаллаҳона номбар шуданд. инчунин таъкид шудааст ки Кабирӣ бар асоси моддаи 195 ғайриқонунӣ соҳиб шудан, ба дигарон додан, ба соҳибити каси дигар додан, нигоҳ доштан, интиқол додан, гирифта гаштани силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, моддаҳои тарканда ва воситаҳои таркиш. моддаи 360 бо зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият ё бо зӯроварӣ нигоҳ доштани ҳокимият. моддаи 307 даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаҳои дигар гунаҳкор дониста шуд. худи Кабирӣ ки феълан дар хориҷи кишвар паноҳ бурдааст, борҳо иттиҳомотро бепоя ва таъқибашро дорои ангезаи сиёсӣ хонда буд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таънисиятиву некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар
аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.